Шумо ба хайр, шодӣ бошад. Хуш омадем ба видеои имрӯзаи мо, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки диден, дар канали мо чанд қашид видео неста, видеомон дер-дер баромадеста. Видеомон пешаи моҳи шарифи Рамазон буд, тамошобинон. Омад омадем иди Рамазон ба ҳама табрик, дӯстони азиз. Намедонам, хай бо кай видео мекунам, мумкин видеои нав бо баъди ид мебирояд. Хай, ҳаракат мекунам, як видеои дига дорум, пешаи ид шумода партом. Кӯдакҳоро зоопарк оварда будем тамошокунӣ. Мо ай усолаи Тоҷикистон омадагием, як рӯз зоопарк мерем, як рӯз зоопарк мерем. Вақту соатш ҳамин рӯз будай, мо овардем. 2 рӯз пеш ай Рамазон буд, тамошобинон. Хостам, ки видеоро монам. Баъдан телефони нав кати проблема, телефони ай ус овардагӣ, ростӣ симкартаро мемонем, интернет кор намекунад. Баъд гуфтанд, ки бурда пеши телефонсозкунакҳо битен, ҳамҳо чон соз мекунанд, мефаҳманд. Баъд бурда додум, хай, соз карда додан, симкарташа ҳамаша тоғрӣ карда додан. Инам хай, хай, камтарак шумодам навор кардам, тамошобинон. Кӯдакҳоро овардем, хеле хурсанд шудам пешаи Рамазон. Насиб боша, бо видеои нав ай пешаи, тамошобинон. Ана иштира камтар съёмка кардам, ҳайрон шудам ба хор рафтанаш. Тамошобинон, ман бисёри баъд съёмка кардагӣ будам зоопарка, ки кам камагам хе бурида мондум. Видео дуру дароз нашав гуфта. Хона мерам, баъд борома шумода нишон метиҳам. На чи заказ кардагиам. Дӯстони азиз, ман хона омадам, на борома гирифтам. Якта ба якта шумода нишон метиҳам. Анаи посудашӯяк гем, средства. Ман фақат ҳамин заказ мекунам, беҳад нағз мебинам. Дутаи заказ кардам. Ростӣ ба худам намерасад, фақат барои чи ман нишона метиҳам дар видеом, барое ки ман беҳад заказом нағза, тарафҳои Москва бо тарафҳои Тоҷикистон мехоҳам меорам, борома мегирам. Ана дута вай барои посудашӯӣ гирифтам. Шонаро барои духтарам гирифтам. Анаи маскара барои духтарам гирифтам, барои сараш беҳад нағза ия. Якта гирифта будам, уш морозка буд. Хай, иам барои хонаи худмон. Ишам барои худмон. Ишам барои худмон, тамошобинон, гашта. Бальзамои Ботаника дута заказай. Якта иш, якта иш заказ кардам. Ана баъд порошок гирифтем. Порошок ай ҳамин гирифта будам, бовар кунед, 3 моҳ бурдагӣ буд мада. Бо ай ҳамин гирифтам. Беҳад качествоаш нағз кашидагӣ. Ай гирифтам. Баъд барои хона хай собун гирифтем дута. Общем, хай, қариб ҳамаи боро ай худ кафад. Инам хай, дӯстони азиз, хай, мо бисёр вақт қишлоқ бо дар иҷа районда. Барои ҳамин даф камтара барои худам харид кардам, гем. Мисол, дар уҷа шампуное ки дар уҷа истифода мебарем, дар уҷа беста, дар иҷа истифода мебарем, дар иҷа беста. Баъд якта хай гирифтем. Качествоаш нағза ирам. Дар маъқулам шид, хай, насибо мегирам. Биби Ҳанифа распаковка чек астая. Баъд инаи дута дезодорант гирифтам. Иам заказам. Дутаи и насиба пӯшава мекунам, рӯй мекунам. Инаиё чорта заказам. Иё барои худмона чӣ гирифтам. Бальзам, шампун. Средства барои посудашӯяк якта хона мемонам, яктаи дигаша қишлоқ мебарам. Ишам барои худмона, ишам. Ку духта биёр бинем. Як духта гирифтам барои бачамон. Восьмой элемент. Тамошобинони азиз, бисёри занҳо, бисёри бигем, ки одамҳое ки против Фаберлик мебуранд, ки мақсад Фаберлик хеле банкрот мешем. Рости гапа ман мегӯм, вақте ки ман кор даромадам, як сол пешакӣ, якним сол пешакӣ кор даромадам, мақсад ҳамун дани мамене ки хонамда чизе дар кор буд, кӯдакчаи майда доштум, ман магазин рафта ҳамаро харидорӣ накардаму даромадам, ай ҳамин Регистрация шида будам, ай ҳамҷа заказ кардам. Чизе ки ҳам хонада дар кор буд, мисол барои духовка, барои посудашӯӣ, шампун, барои кӯдако, чизе ки дар кор буд, омада заказ кардам, тамошобинон. Ай ҳамуҷа ма аввале ки ма корро сар кардам, ма ду бор, се бор ҳамин 2000-и, 3000-и ай шавҳарам гирифтагиам. Дигар, тамошобинон, ман ягон бор то ҳозира ай ҳамун усол ма ай шавҳарам пул гирифтагӣ нестам. То ҳозира, хо бовар кунед, хо накунед. Инами чизе ки ман мегирам барои хонаам, барои зиндагим дар кор меша, ҳамаш ай меҳнатҳои худмай, ай зарплатаи худмай, тамошобинон. Ягон сум ай шавҳарам намегирам. Ягон занак мақсад ҳамин кор карда биёра як собун ё як шампун, ҳамуро ай дар берун намепартояд ҳамун шавҳар. Барои ҳамин, тамошобинон, кор ман беҳад дӯст медорам. Мақсад ҳам корбори хона, фарзандо дар пеш. 10 минут вақта намегирам, медурам, чизе ки дар кор ай заказ мекунам, 2 рӯз пас омада мераса. Рафта бо ягон корум ки районда ғалтид, рафта гирифта омадан мегирам, тамошобинон. Дӯстони азиз, шавҳар омада штатив оварда буд. Ҳозир накушодам, хеле истодаи вақти ира кушоданам нашид. Штативи дигари ма намедонам дар куҷое пакофтум, наёфтум. Ростӣ, овардагӣ будам ҳамин хонаи район. Ана ира ҳозир мекушом, телефона мемонам. Телефоне ки съёмка кардестам, ирам хай нишон метам. Ирам шавҳарам овардам подарка, ҳам штатив, ҳам телефон. Ина, дӯстони азиз, ҳардуша кушодум. Ана иша, ана иша. Ҳозир боша ма кушода мебинам дурунша. Ма ира ҳозир намедонам, ки метавонам, наметавонам ира собирать карда. Инаиш рости вақт нест. И пультиш почаша, ба фикрам, бояд ман съёмка кунам, не ки ира собирать карда ма ҳозир наметавонам, вақти зиёда мегирад. Ҳозир насиб боша, ёра ҳамаша меандозам, кай ки шавҳарам омад, ба худшон соз мекунам. Ранг ина бинен. Ҳар намуд мешида рангаш, намахе сурх, ана хелеш бо штативда кор карда нашид, бигем, ҳама ҷоша ҷиқида, гуфтум, вайрон мекуна, кӯдака яке мешикана гуфта. Хеле золаи самбуса, бигем, буридум. Хай, ҳамаи шумо медонед тайёр карданша, золаша чихел мегиранд. Инами хел ҳозир мепечонам, алафам тайёр, бо нишон медиҳем. Ман алафа дар болои плита мондам, камтарак овш қоқ шид, хеле камтарак пучала мешавад, бисёри баъд намемонем, алаф талх мешавад. Чӣ намуд алафе бошад, талх мешавад. Баъд гирифта анами пиёзаро ба блендер майда карда якҷоя кардам. Приправам бисёр намендозем, камтарак мурч боша меандозем, зира, дигар намуд приправа безеб мекунад. Ман хата. Ина, тамошобинон, самбусаи маам тайёр шид, гармакак. Ин телефон бисёр баъд рӯшан мегирад, оқа намефаҳмам. Хай, ҳозира шуда ин телефон намехай. Бозор омадам, соат 12 шидестай. Бодринг, чакка гирифтам. Харидаи имрӯза беҳад нарх наво қимат шидагӣ. Шакар гирифтем. Хай, ана ин маска як 4-5 рӯз пешакӣ 17 сом буд, 20 сомонда гирифтем. Хай, колбаса гирифтем барои гудак. Баъд лавашҳои 5 сима дута гирифтам. Хеле маска гирифтам, маскаҳои 2,5 сима, барои ягон хеле песочный печенье мешавад. Баъд хай гирифтам, намаки Ролтон гирифтам. Ина ин макарон гирифтам, ин намуд ракушка барои ҷӯшондан хушрӯвай. Ман продукта бояд кам мегирифтем, мегаш бо район мерем, хай уҷадан продукта мегирем, насиб. Ай макарон гирифтем, барои макарон ош беҳад хушрӯвай. Баъд набот гирифтем, наботҳои 13 сима буда, 16 сима гирифтем, якум сорташ. Баъд нахӯд гирифтем, хай камкамаки мегирифтагӣ. Бигем ки қариб 400 сум харид кардам. Луби гирифтем, луби сафедак. Ана бо чӣ гирифтем? Баъд, тамошобинон, аинаи печенье гирифтем барои биби Ҳанифара. Ҳавлида хойда мегарда. Аи бублико гирифтем 13 сомонда, анаи 5 сомон. Баъд сев гирифтем 1 кило. Иш помидора дигар насиб қуртов мекунем. Баъд аинаи луби гирифтем, луби сурхак, аи 10 сомонда гирифтем. Баъд хай, бо чӣ гирифтем? Картошка нархш 5 сомон, 5,5 сомон. Савзӣ 5 сомон килош, савзӣ гирифтем. Бо картошка хай гирифтем, картошка средний ёш 5 сомон, бо калонтаракош 5,5 сомон. Баъд гӯшт гирифтем, тамошобинон. Гӯшт акам то рӯз шанбера бирасамона ҳастай, бо дорем дар хона. Мерем инҷа, ози холодильник надорем ҳозирашта. Зелень гирифтем, занҷабил, як даста зелень гирифтем, тамом. Як банча сиёалаф гирифтем. Сиёалаф як дасташа 10 сомон гуфтестиам поёни бозорда, болои бозорда боша 5 сомон. 5 сомонра сиёалаф гирифтем. Хай, зелень бегаҳ насиб боша ҳам қуртов мекунам, ҳам камтарак сиёалаф кати шила мекунам. Хай, бо баъд тамат гирифтем. Ростӣ, дар район қариб 2 литр боша, 3 литр боша тамат харидагӣ будем, пешаи зимистон буд. Дар иҷа тамат кам монда. Хона омаданда аёдум биромада, ки иҷада биёрум як литраша. Ана ба биринҷи майда гирифтем. Биринҷи майда чанд сомон? 6 сомон буд, 5 сомон, 10 сомонда биринҷ гирифтем. Инами қачи хай харид кардам, ками харид кардагим, инами қачи харид кардам, тамошобинон. Ами 3 рӯза, 4 рӯза гем, мактаби кӯдако ки сар шид, бо уҷа мерем, аз шанбе, якшанбе бо омадан мегирем. Инам хай, хай, дӯстони азиз, хариди имрӯзаи мо. Ман мира гуфтам, намаки Ролтон бите и барои добавка мекунем, худам харид додай. Ҳазор раҳмати калон, тамошобинон, барои дастгириётон, барои суханҳои нектон. Худованд ай ҳамар яки шумо розӣ бошад. Дар моҳи шарифи Рамазон Худованд рӯзаву намозотонро қабул кунад. То видеои оянда, Худованд нигаҳбонтон, дар амони Худо бошед.